خب السلام علیکم دوستان عزیز، باری دیگر خوش آمدیتان به شبکه جهان تیوی. من امروز بهر شمایان 100 بقچه تازه شویده به فروش پیشنهاد میکنیم. شخصانی که خریدار باشن مرحمت، من پایان اکران به نمره تلفنی صاحب مال هست. زنگ زده معلومات پوره گرفته من بعد خریداری کنید دوستان. خب دوستان عزیز، معلومات درباره بقچه قرار دارد در ولایت سوخت، ناحیه باباجان غفورов، جماعت خسته ورزبه. пародааш тоза шветский парода дӯстони азиз. Шахсони харидор бошанд марҳамат. Масъали синҷу солаш 10 моҳа. Масъали хӯрду хӯрокаш аз гуфти соҳиби мол бениҳоят зӯр. На чихеле ки дар навор мебинедтон модарзод кал бениҳоят буқичӣ гуфти гапокити аҷоиб. Дасту поҳошам ғавз, тану тӯшошам бениҳоят васеи ояндадор дӯстон. ана шахсоне ки барои бонӣ кардан ё ки барои насл гирифтан харидорӣ мекунанд марҳамат, мана занг зада харидор кунед. Мана чихеле ки дар навор мебинедтон қафоҳошам васеъ, корсошам васеъ дӯстон. Буқича ба тамоми санъаташ. Масъали дастафкаш ягон хел мушкилиш нест. Дастафкаша соҳиби мол ҳамроҳи харидор ҳамсоҳба шуда дастафкашам ташкил мекунанд. Масъали синҷу солаш бошад 10 моҳа дӯстони азиз. Масъали синҷу солаш 10 моҳа. Масъали нархаш 17,500 сомон. Боз мана хушрӯ муомилаш аст. Мана соҳиби мол ба занг занедтон агар ҳамин маъқул бошад мана муомила карда ба он метиҳам. Мана чихеле ки дар навор мебинедтон фукои бинишам сабсафед, мана гӯшошам дарунош сафед дӯстони азиз. Шветский парода аз ҳамин фуки биниш ё ки аз ҳамин гӯшаш маълум мешавад. шахсоне ки ба канали мо меҳмон ҳастанд ҳатман подписатсия кунтон, видеороликҳои мо ёру дӯстҳо падилиста кунтон, якта лайк монтон дӯстон, боқӣ сарбаланду хонаобод боштон. Дастгирии шумо пешравии мо. хуб дӯстони азиз, аъмоли нағз дер намонтон марҳамат, мана буқичи тоза шивед. Масъали дастафкаш ягон хел мушкилиш нест, дастафкашам ҳаст.